Sanak, tagum چی کردی پیش اکامدا؟ اکامدای. اومداست دردی سر. نه چیزی آماده نکردم. گپ‌های ینگا همش درست هستند. بزرگ شدم از این کالدوداری تو. این هیچ خلاصی نداریم از اینها. درک شو. بزن که ابلا. میدونی چی گفته سعید خیلی گپ زنی؟ چی مناسباته؟ نه آیند. خسته شدمه؟ خوب ینگا جان. اینها از نام پدر و مادر من هستند. тамошобини азиз барои пешрафти кори мо подписатсия лайк ва комментарияро фаромӯш насозед. ба фикрам намехонам. ки бошад? дар ин нисф рӯзӣ ки бошад боз? Лапай! Омадам! Ки аст? Ман ҳастам янгаҷон. Як бор дарро кушоӣ? Як лаҳза. Акаҷон, ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Хуш омадед, марҳамат кунед, дароед. Дароед. Кадом шомолҳо шуморо ба ин ҷо овард? Чӣ хел ҳастед? Хуб ҳастед? Раҳмат, шумо хуб? Хусру хуштомадам. Чӣ хел ҳастанд? Хуб ҳастанд? Нағз ҳастанд. Зуҳурбек дар хона нест? Нест, марҳамат кунед. Гузаред, камтар пас меояд, марҳамат кунед. Меояд камтар пас? Албатта. Мудоми камтар пас биёяд? Албатта меояд, марҳамат кунед. Марҳамат гузаред. ин додари мо куҷо шуда бошад, як бор занг занам. Бисёр кардӣ, дар ҷонам задидӣ. ҳар куҷое раве аз пасамон меояд. Бисёр шудам. Алло, Зуҳурбек? омадисти? биёма дар хонаи ту. биёма дар хонаи ту мунтазир ҳастам. Мале, 10 дақиқа пас расим ҳамҷа. Мале, хуб. 10 дақиқа пас. ҳамин ту намерасидӣ. Ассалому алайкум бонувони хонашин. Кор танҳо барои занон аст. Мехоҳед ки ҳамарӯза аз 200 сомонӣ дар давоми мо то 15000 сомонӣ ба даст оред. Пас рақамҳое ки дар зер гузоштаам барои шумо кор фароҳам мебиёранд. Ягон ҷои фанду фиребаш нест. Донистани ягон забони хориҷӣ муҳим нест. синну сол низ муҳим нест. Аз номи канали мо гап занед, дарҳол соҳиби ҷои кор шавед. бо ҳамин маъно кор кардан бо ҳамроҳии аппаи шукрона бо шумо шансҳои зиёд медиҳад ки пулҳои зиёдро ба даст оварда ҳар гуна тӯҳфаҳои қиматбаҳоро ба наздиктарин шахсони худ бевосита тақдим созед. ҳаракат созед. фурсат кӯтоҳ мондааст. биё янга. Чӣ баъзо? Хуш омадед акаҷон. Раҳмат. Як чойи гарм дам карда будам. Як чойи гарм кашам. Раҳмат янгаҷон. худо чӣ хел янга? Нағз раҳмат. Зиндагиёт хуб? Шукронаи худо. Зуҳурбек ғам наметиҳад охӣ? Не, ҳамаш хуб аст. Шумо чӣ хел? холамшон чӣ хел? холат соз аста. худо ба шукр. худатон танҳо омадед, холамшонро наовардед? ҳоло як рӯз ҳаво гармтар шавад, ҳатман гирифта меорам. фаҳмо. шумо нишаста чой нӯшидан гиред, аз як таомро хабар гирифта меоям. Мале. бози ту биё. девонам кардӣ бо ин акалду дарадоз. биё бо ту медонам чӣ кор кунам. хаста шудам. Ҳозир.
Салом алейкум. Замак соз хуб. Алейкум. Замак, ягон чӣ кардӣ пеш акамда? Акамодай. Омадааст дарди сан. Не чизе омода накардам. Чӣ? Чӣ хеле гап занияй духтар? ҳамеша барои фарзанди падаратон чизе бошад барои фарзанди падаратон омода бошад. Не чизе тайёр нест мардак. Замаки Аллоҳ, чӣ хеле гап занияй? Безор шудам аз ина калдодари ту. Инҳо ҳеҷ халосшавӣ надорем аз инҳо. Дар қишлоқ намешава гуфта шаҳр овардем. Бозам ҳамон гапо. Ту кай одам мешав? Мардак бас ҳаст. Бас ҳаст. Дар қишлоқ будем рӯзамон намедудам. Боз ба шаҳр омадем бас ҳаст охир. Фарзанди падар аст. Наоянд. Замаки Аллоҳ, медонӣ чӣ гуфтестаӣ? Чӣ хеле гап занияй? Чӣ муносибата? Наоянд. Хаста шудаме? Дар қишлоқ айдаси атаву очаи ту гуфтӣ, акау додари ту гуфтӣ, ман тура шаҳр овардам. Дар ҳамиҷа рӯз наметӣ зиндагӣ кунӣ. Як омадани акаи ман барои ту проблема шӣ? Зурбек? Соз хуб, тинч? Хуш омадӣ акаҷон. Ҳама тинч, кора хубай? На аз падар модар соз буд? Раҳмат, падару модар хонагиҳо ҳама хуб ҳастанд. Хуб, мақсад аз ин ҷо омадани ман ин аст, додарҷон. Гапҳои янга ҳамаш дуруст ҳастанд. Падару модар маро роӣ карданд ки келин зодрӯз дорад. Ба рӯзи зодрӯзаш аз номи мо табрик кун. Ман ба ин хотир инҷо омадам. хуб янгаҷон, инҳо аз номи падару модари ман ҳастанд ва инаш аз номи ман аст. Янгаҷон, зодрӯз муборак. ту маро гӯш кун. рост мегӯяд янгам, ба хотири касеву чизе зиндагӣ ободатонро вайрон насозед. фаҳмидӣ? Хуб акаҷон, хуб. зодрӯз муборак янгаҷон. тамошобини азиз, агар ин ролик барои шумо қобили қабул бошад, ҳатман дар канал подписатсия намуда комментария ва лайкро фаромӯш насозед. подписатсия намудани шумо, лайк гузоштан ва комментария кардани шумо боис мешавад ки роликҳои мо бештар рӯи навор оянд.